Ассалому алейкум, апа ва харакони хушрӯи ман. Ҳама каса хуш омадем ба канал. Умедворум ҳамаи шумо хуб ҳастен. Ирӯза видеомон боша тайёр кардани самбуса бо гӯшти мурғ аст. Ман барои бачаҳом тайёр кардам. Хостем ки ба шумо низ нишон дода бошам. Дар хамири самбусаи мо лозим мешавад об, намак, як дона тухм ва орд. Зволамона сахта как мегирем, каме дам метиҳем 1-20 дақиқа. Баъдан зволамона тунук карда рӯған мемолем. Ҳоле мумкин савол шавад ки чӣ хеле рӯған мекунем дар қабати самбуса. Ман духтаро рӯғани гова, қатъи рӯғани алейна 1 ба 1 чен мекунам ва дар қабатҳои самбуса мемолам. Баъдан мепечонам. Баъд як размери муайян қатъи мебарам. Бигем ки ҳамхел самбуса ман тайёр мекунам. Агар хай хостен маъқул шидагар метавонем ки мисли ман тайёр кунем. Лекин боварӣ дорам ки пушаймон намешавем духтаро, чунки ман тайёр кардам, беҳад бамаза шидагӣ буд. Дар ин фаршаш боша дар кор мешавад гӯшти мурғ, пиёз ва намак, мурч, зира бо ман куркума андохтам. Ҳамхел чизо лозим мешавад. Аммо чӣ хеле ки шумо дидестем, ҳоли мо зволаро тунук накардагем. Фаршмона тайёр мекунем. Баъдан ай пушти звола тунуккунӣ мешем. Духтаро видеоро тамошо кунен. То охири видеоро кадоме лайк мондагӣ нестед духтаро. Лайкҳои худтона бумонен. Бисёри вақтҳо ман лайк мегӯм, шумо фаромӯш мекунед. баъде ки мисол дар WhatsApp гап мезанем ё ин ки намедонам дар комментариҳо баъд мегӯем ки ман фаромӯш кардам. Дар вақти анамун тамошо кардан лайк ай хотир мебироям мегӯем. Барои ҳамин вақте ки видеоро тамошо кардестен, агар видео ба шумо маъқул боша, ҳамун лайкҳои худтона дареғ надорен духтаро. ва фикрҳои хуби худтона бинависен. Чизаш нофаҳмое метавонен савол кунен. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо хуб медонен, ман комментариҳои шуморо дарҳол ҷавоб метиҳам. Барои ҳамин комментария, лайк ё ай хотиртон набироянд духтаро. Шумо фикр мекунед ки ҳамин лайку комментарияи шумо ба мо пул метиҳад. ютуб ихел нестай духтаро, ягон фоидае надорад. ҳамқа ки дигар занҳо дар рекомендоват мешавад видеои мо. аммо занҳо медироянд видеои моро тамошо мекунанд. Ин ҳамиқа фоида дорад. Барои ҳамин ягон зарар надорад. И плакӣ нестай лайк комментария. хоҳиш мекунам дастгириро фаромӯш накунед. Агар видеои мо маъқул боша ба ӯ шахсое ки маъқула, ман барои ҳамво гуфтестам. хайна чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро, дар инҷа ман зволаро чӣ кардестам, рӯған кардестам. Ина рӯған карда шидам. Мепечонам хушрӯвак. Баъдан бо мебарем. Навзо чӣ хеле ки дидем ман аллакай зволаро печондам. ҳоли размери муайяна буридагӣ нестам. ин авози чӣ хеле ки шумо мебинед нав мебарам. инам чӣ хеле ки ман нишон додестам. Агар ҳамхел тайёр кунед, боварӣ дорам ки шумодаям маъқул мешавад духтаро. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم
در این عالم نغنجد. شدم پزمان رویت مادری جان، دلی تنگم در این عالم نغنجد. شدم پزمان رویت مادری جان، شدم پزمان رویت مادری جان. در فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. تو هم من در فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری. سفر کردم برای دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نغنجد. духтарака да ӯ тарелкае ки шумо дидестен да ӯ сирай нечхел ки шумо диден ман да болои самбусомон мондум сафеда ӯ сирай айтёрка гузарондагиём да намо ҷои холигии самбуса ай ҳамун сир мемонем. шумо дарам агар ки маъқул боша метавонен ки бумонен шахсое ки дӯст медоранд сира. апаву хоҳаракони хушрӯи ман дар ҳамин ҷа мехоҳам ки миннатдории худма ба шумо расонам барои дастгириҳо, барои комментариҳои хубу беҳтарин. то хушбахтона ман комментариҳома хонда бениҳоят хушҳол мешавам, барое ки комментариянависои канали ман беҳтаринанд. ҳама занҳои боақлу бомаданият, босавод ва худтарсанд. хушбахттарин зане ҳастам ки шумо бар ин подписчикон тамошобинора дорум. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша барои суханҳои беҳтарин, барои дуоҳои беҳтарин. то ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам.
духтаро, ин ҳамон пардае ки дар видеои гузашта ман бозори Кушониён рафтагӣ ман видео карда будам ва гуфтум ки мо пардаву қолину диван заказ кардем барои хонаи очама. Ин ҳамон парда нархш бошад 3400 сомон, 2 трезаву 1 дарда. Духтаро, нигоҳ кунед чӣ қадар зебоай. қолина бошад духтаро, 2 дона себачор харидем 2500 сими, обши 2 дона қолин 5000 шид. дивана навор накардам духтаро, фикр мекунам шарт набуд дивана навор кардам, лекин нархаш 4400 сомон буд. ҳамаи амира мо хай заказ карда хона омада будем. хушбахтона ҳамаи ами чизои мо заказ кардагира хушрувак бурда дар хона расондан. пардадузо пардаро хичон бурда дар трезаҳо кашидан. дивана боша аммо дивансозкун худаш оварда дар хона хушрувак соз карда мондак. чӣ хеле ки гуфта гузаштам, хай ман дивана навор накардам. пардаҳоро ина баҳри шумо видео кардам, нархошам гуфтам, чунки дар навори гузашта ки ман пасудҳоро нархоша монда будам, шумо бениҳоят хурсанд шуда будем. барои хурсандии шумо хостум ки як бор анами пардаву қолину ҳамин чизое ки мо заказ кардем нархошонам барои шумо гуфта бошам. баъдан духтаро, дар инҷа хай чӣ хеле ки шумо дидаистем ҷугории олпазай. ростӣ майра тайёр накардам, майра харидам. берунда овардан пеши хона анам хел ҷугорӣ барои фарзандо ҷугорӣ харидам ва дар инҷа боша ман нон пухтам. хамиркуниву нонпазира нишон надодам, чунки чанд бора нишон додагиам. хайр духтаро, то навораи оянда.